ин филмро бори чорум тамошо мекунам ва бояд бигӯям ки имрӯз ҳунармандон чунон хуб бозӣ карданд ки ҳеҷ гоҳ ин гуна нақш наофарида буданд. Фаина Раевская, ҳунарпешаи Иттиҳоди Шӯравӣ. Салом дӯстони азиз. Дарсҳои киношиносиро идома медиҳем ва имрӯз мавзӯи филмҳое ки ба рушди инсон кӯмак мекунадро баррасӣ мекунем. мо дар мавриди филмҳои мушаххас ҳарф намезанем, аммо аз он мегӯем ки кино чӣ гуна ба рушди зеҳнии мо таъсир мерасонад. Синамо тамоми олам аст. Олами зебо ва ваҳшатнок, шод ва ғамгин, хуб ва бад, ранга ва сиёҳу сафед. ин ҷо олами таърих ва имрӯзина, воқеият ва афсонаҳо, ишқ ва нафрат аст. кино лаззат мебахшад, оромишу роҳатвор аст, рӯҳбаланд мекунад ё баръакс ба андешаҳои ғамангез ғуттавар месозад. синамо метавонад дар дили тамошобин ҳиссиёти гуногун, хандаю ашк, андӯҳу шодиро бор кунад. магар аз ҳамин сабаб мо филмро тамошо намекунем? кино таълим медиҳад, дидан, андеша ва дарк карданро меомӯзад. филмҳое ҳастанд ки баъди тамошо дарҳол фаромӯш намешаванд. пас аз хомӯш кардани телевизор ва ё берун аз кинотеатр шудан, тамошобин ба андеша меравад, таҳлил мекунад ва худро ба ҷои персонажҳо тасаввур карда фикр мекунад ки ӯ дар чунин вазъият чӣ тавр рафтор мекард. бинанда ин гуна филмҳоро на танҳо тамошо мекунад, балки тамоми рӯйдодҳоро бо ҳамроҳии қаҳрамонҳои худ аз сар мегузаронад, ба ҷои онҳо хурсандӣ мекунад ё азоб мекашад, дӯст медорад ва ё нафрин мекунад. чуноне гуфтем, филмҳо метавонад ба рӯҳия ва ҳолати эмотсионалии мо таъсир расонад. аммо ин таъсир чӣ гуна сурат мегирад ва ба рушди мо чӣ тавр метавонад кӯмак кунад? олимон тадқиқоте анҷом доданд ки ҳадафи он муайян кардани таъсири филмҳои жанрҳои гуногун ба организми инсон буд. маълум шуд ки тамоми филмҳои экшн ва ҳаяҷонангез, триллерҳо дорои саҳнаҳои зиёди бераҳмӣ ва хушунатомез гардиши хуни бинандаро бадтар мекунад, яъне ба саломатии ӯ таъсири манфӣ мегузорад. ҳамин тадқиқотҳо нишон доданд ки баръакс, тамошои филмҳои ҳаҷвӣ гардиши хуни одамро беҳтар мекунад. ба организми ӯ ба мисли истеъмоли витаминҳо ва машғулият бо варзиш таъсири мусбат мерасонад. филмҳои ҳаҷвӣ дорои хубе барои рафъи стресс мебошад, хусусан агар бинанда ҳангоми тамошои филм эҳсосоти худро нигоҳ надошта бо овози баланд хандад. тамошои филме фоиданок аст ки қаҳрамонҳояш мисли шумо ба вазъияти ҳаммонанд дучор шуданд. рӯйдодҳоро ба ҳамроҳии қаҳрамонҳои хеш ба сар бурда, хешро яке аз ин қаҳрамонҳо пиндошта, инсон метавонад ба мушкилоти худ аз зовияи дигар назар андозад ва ҳатто роҳи раҳоӣ аз вазъияти душворро пайдо кунад. зиёда аз 30 сол қабл Берни Вудер, равонпизишки машҳур, усулеро таҳия карда тасдиқ намуд, ки тамошои филмҳои бадеӣ метавонад як роҳи олии мубориза бо мушкилоти эмотсионалӣ бошад. биёед бубинем, ки мо аз ин раванд боз чӣ фоидае гирифта метавонем. ҳавасмандкунӣ барои амал. роҳи ҳавасмандкунӣ. филми хуби бадеӣ метавонад ба шумо илҳом бахшад ва таҷрибаи қаҳрамонҳои филм ба шумо кӯмак мекунад, ки баъзе воқеаҳои ҳаётро аз нав андеша кунед. дар олами кино ғарқ шуда шумо метавонед нерӯ гиред ва худро ба дастовардҳои нав илҳом бубахшед. қаҳрамонҳое ки намунаи ибрат мешаванд, метавонанд шуморо водор созанд, ки ниҳоят аз одатӣ бад даст кашида худро дӯст доштанро ёд гиред ё ҷаҳонро ҳамон тавре ки ҳаст қабул кунед. рушди шахсӣ. дар рафти тамошои филм мо метавонем бисёр маълумотҳои навро дар бораи он ки ҷаҳон чӣ тавр инкишоф ёфта, одамон дар давраҳои гуногуни таърихӣ чӣ тавр фикр мекунанд, омӯзем. дар нақшҳои гуногун қариб тамоми падидаҳо ва шахсиятҳои асосии таърихӣ, ки ба ҷараёни таърих таъсир расониданд, тасвир шуданд. барои фаҳмидани решаи баъзе мушкилоте ки имрӯз ҷомеа рӯбарӯ шудааст, метавонед филмҳои солҳои 60-уми асри гузаштаро тамошо кунед. давраи таърих ва робитаи мутақобилаи рӯйдодҳо ба шумо кӯмак мекунад, ки ба он чизе ки имрӯз рӯй дода истодааст ба таври дигар нигоҳ кунед. кинои хуб инчунин ба мо арзишҳои ҷовидонаро таълим медиҳад ва ба мо имкон медиҳад, ки ба худ аз призмаи он чизе ки дар экран рӯй медиҳад назар кунем. ҳар филме ки мо тамошо мекунем, ҳатман дар он чизе хоҳад буд, ки ба мо имкон медиҳад, ки ба худ ё дигарон нигоҳи дигар кунем ва хулоса барорем. баланд бардоштани маърифати фарҳангӣ.
кинематография яке аз шаклҳои сирталабтарини ҳунар ба шумор меравад. аз ин рӯ баҳс кардан ғайриимкон аст ки кино ба равандҳои фарҳангии ҷомеа таъсири назаррас мерасонад. азбаски синемо метавонад якчанд шаклҳои санъатро муттаҳид созад, визуалӣ, мусиқӣ, драмавӣ ва ғайра, тамошои филм ба таври назаррас ба таҷрибаи санъат таъсир мерасонад. филми бадеии босифат дар бораи мусиқӣ, расмкашӣ ё дигар шаклҳои эҷодӣ яке аз роҳҳои дастрас барои омӯхтани ҳарчи бештар дар бораи санъат мебошад. роҳи аз вазъияти душвори ҳаёт халосӣ ёфтан. тамошои филм яке аз роҳҳои маъмулӣ барои муддате аз мушкилоти рӯзмарра танаффус гирифта ба дунёи дигар ғарқ шудан аст. равоншиносон бар ин боваранд ки тамошои филмҳо барои рафъи стресс кӯмак мекунад. бо таваҷҷӯҳ ба як филми масакавӣ ё драмавӣ бо анҷоми хушбахтона, шумо метавонед дар якҷоягӣ бо қаҳрамонҳо лаҳзаҳои хурсандиоварро аз сар гузаронед. тамошои филм метавонад дар шумо эҳсосоти мусбӣ ба вуҷуд орад ва изтиробро рафъ кунад. имконияти зиндагонии рангоранг. одатан персонажҳо ҳаёти пурҷӯшу хурӯши драмавӣ доранд. муддати худро бахше аз дунёи дигар эҳсос кардан як амали муфид аст. ҳамин тавр шумо метавонед на танҳо тасаввуроти худро инкишоф диҳед, балки инчунин тасаввур кунед ки шумо дар шароити муайян чӣ гуна рафтор мекунед. таҷрибаи қаҳрамонҳои филм ва тақлид ба қаҳрамони дигар низ тафаккур ва тасаввуроти эҷодиро инкишоф медиҳад. дӯстони азиз, мо умедворем ки аз дарси мо ягон маълумоти муфиде барои худ соҳиб шудед. тавсия медиҳем ки дар жанри дилхоҳи дӯстдоштаатон филмҳоро тамошо кунед, аммо қабл аз тамошо ҳатман аз ҳадафи филм огоҳ бошед. меъёри интихоби филмро бошад дар дарсҳои гузашта барои шумо қисса кардаем. агар надидед, ҳатман видеоҳои дигари моро тамошо кунед. филми хубро тамошо кунед, лаззати зиёд ба даст оред ва аз мушкилоти эмотсионалӣ халос шавед. ба шумо ҳамеша кайфияти хуб ва тамошои гуворо таманно дорем. дар дарси баъдӣ дар мавзӯи нақшҳои калидӣ дар кино қисса мекунем. худоҳофиз.